нафароне ки дар Москва қарор доранд ва ба духтури дандон ниёз доранд, ба рақамҳои дар экран буда муроҷиат кунед ва аз номи канали Юрист TJ муроҷиат кунед 30% тахфиф карда мешавад. Ассалому алайкум ба ҳар як нафаре ки айни ҳол навори моро тамошо карда истодаанд. Мавзӯи имрӯзаи мо дар бораи чартерни рейсҳо аз Федератсияи Россия ба Ҷумҳурии Тоҷикистон ки тағйири иловаҳо ворид карда шуд. Пеш аз мавзӯра шурӯъ кардан ба шумо фаҳмондан, ман як-ду сухана мехоҳам ба таваҷҷӯҳи ҳамаи шумо бирасонам. Ҳастанд бародароне ки ба ман SMS менависанд ё ки дар комментарияҳо менависанд ки дар мавзӯи рейсҳо, парвозҳо умуман дигар видео накун, то ки мо ғарибо дилгир шидем аз ҳамин хабарҳо. Ва бар зами ин бо ҳастанд бародарону хоҳарону апаҳое ки хоҳиш мекунанд то ягон ахбороти нав дар бораи парвозҳо ё ки дар бораи границаҳо мо пешкаши ваё бигардонем ва аз мо пурсон мешаванд. Ба ҳамин хотир ман фикр мекунам ки зиёде аз халқ мехоҳад ки ана ҳамин гуна наворҳоро тамошо бикунад ё ҳамин гуна хабарҳоро мо пешкаш бигардонем. Ба ҳамин хотир ман гуфтанием ки ҳар як тад метавонед фикри ақидаи хитона оиди ҳамин сухани ман бинависем ки оё мо ҳамин хеле видео пешкаш кардан бигирем ё ин ки дигар видео накунем дар ҳамин бора. Фикри ақидаи хитона бинависем дар комментария, ман ҳамаи фикрҳои шуморо мехонам. Инак шурӯъ мекунем барномаро. ба таваҷҷӯҳи шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон расонида мешавад ки аз 16 август то 31 август аз Федератсияи Россия ба Ҷумҳурии Тоҷикистон 55 рейси чартерни ба қайд гирифта шудагиаст. Бино ба иттилооти манба, парвозҳои чартери бо ширкати ҳавопаймоии Somon Air ва Tojik Air ба нақша гирифта шудагиаст. Аз шаҳрҳои Москва, Екатеринбург, Казан, Новосибирск, ана ҳамин шаҳрҳое ки мо номбар кардем, аз ҳамин шаҳрҳо рейсҳои чартери ба Ҷумҳурии Тоҷикистон интиқол дода мешавад. Ҳар шаҳрванди Ҷумҳурии Тоҷикистоне ки дар Федератсияи Россия қарор дорад ва агар ки ба Ҷумҳурии Тоҷикистон бозгаштан мехоҳад, метавонад бо тариқи электронӣ муроҷиат кунад ё ки ба сафоратхона рафта дар ҳамунҷа худша номнавис кунад. нафароне ки дар Федератсияи Россия қарор доранд ё берун аз Федератсияи Россия қарор доранд, акнун вақти он расидааст ки телефонҳои худро иваз созед. Пас ба рақамҳои дар экран буда муроҷиат кунед. бо нархи арзон ҳама намуди телефонҳо, дастсафкаш ба ҳамаи шаҳрҳо бепулай ва агар аз номи канали Юрист TJ муроҷиат кунӣ, як чихол падаркат мекунанд. мувофиқи дастури Вазорати Тандурустии Ҷумҳурии Тоҷикистон, бояд ҳар як шаҳрванде ки ба Ҷумҳурии Тоҷикистон меояд аз Федератсияи Россия бояд бо худ маълумотномаи тиббӣ дошта бошад дар мавриди ана ҳамин беморӣ оё дар вуҷуди ҳамун инсон ҳаст ё ин ки не. Маълумотномаи тиббӣ мо чиро дар назар дорем ё ин ки Вазорати Тандурустӣ чиро дар назар дорад. Мақсад шумо пеш аз омадантон мерен аз тест мегзарен ки шумо дар ҳақиқат ҳамин беморӣ дар вуҷудтон вуҷуд надорад. ва баъдан ки ворид ба Ҷумҳурии Тоҷикистон мешен, ба воситаи ана ҳамон маълумотнома шумо аз карантин ё аз санҷиши ҳатмӣ озод карда мешавен. Маълумотнома бояд на камтар аз 96 соат пеш ба дастон гирифтагӣ бошен ё ки аз тест гузаштагӣ бошен. Яъне ки агар аз 96 соат зиёд шумо аз санҷиши ҳатмӣ дар Федератсияи Россия гузаштагӣ бошен, ӯ маълумотномаи тиббитон дар Тоҷикистон ба кор намеояд. Мисол агар бигирем, имрӯз шумо аз тест мегзанену пагоҳ парвоз мекунед, ана ира ба назар мегирад Ҷумҳурии Тоҷикистон. ё ки агар 2 рӯз пеш аз тест мегзарену баъд сафар мекунем ба Ҷумҳурии Тоҷикистон, дар ин ҳолат ба назар мегирад ва шуморо ба карантин равон намекунанд ва кӯдаконе ки то синни 3 сола ҳастанд аз санҷишҳои ҳатмӣ озоданд. Яъне ки кӯдакҳои то 3 сола агар ки санҷиши тестӣ дар Федератсияи Россия гузаштагирам набошанд, дар Ҷумҳурии Тоҷикистон низ аз санҷиши ҳатмӣ ё аз карантин озоданд. инак бародарони азиз, ҳамин буд хабари имрӯзаи мо кӯтоҳ карда ба шумо фаҳмондем ва чандин нафаро ба мо пешкаш карданд ки оё ана ҳамин рост ҳаст ё ки не. яъне 55 рейс аз Федератсияи Россия ба Ҷумҳурии Тоҷикистон, албатта ин ҳақиқат дора. аз 16 яъне аз ин ҳамин рӯз то рӯзи 31 август 55 рейс аз Федератсияи Россия бо ширкатҳои ҳавопаймоии Somon Air ва Tojik Air ба Ҷумҳурии Тоҷикистон ба нақша гирифтагианд. ва иҷада боз як саволи дигар ба миён омада метавонад ки оё шахсоне ки аз дигар ширкатҳо
билет доранд, яъне чипта доранд, онҳо метавонанд дар ҳамин 55 рейс ба Тоҷикистон интиқол ёбанд. Мутаассифона шахсоне ки аз дигар ширкатҳо билет пештар харидорӣ кардагиянд, он нафаро наметавонанд. Он нафаро дар ҳолате метавонанд ки рейсҳои доимӣ кушода мешаванд. Инак боварӣ дорем ки инам як ғамхориву як беҳтарин кор аз ҷониби ҳарди давлатҳо баҳри тоҷикон буд, чунки дар вазъияти беморӣ аз ҳама зиёди зиёд дар тӯли 3 рӯз 4 рӯз як рейс мешид аз як давлат ба дигар давлат. ҳоло 55 рейс агар ҳисоб кунем дар як рӯз 4 рейс аз Федератсияи Россия ба Ҷумҳурии Тоҷикистон мешавад. Яъне ин маълум аст ки чӣ хеле пештар парвозҳои доимӣ сафар мекарданд, рафту ой мекарданд, ҳамон гуна ба мисли парвозҳои пештара ҳаст, лекин мутаассифона аз Тоҷикистон ба Федератсияи Россия дар ин рейсҳо рафта наметавонанд. Танҳо шахсоне рафта метавонанд ки шаҳрвандии Федератсияи Россияро дошта бошанд ба воситаи посолствои Россия, ана ҳамон шахсиятҳо метавонанд. Ва боз шахсҳое рафта метавонанд ки мисол шавҳаршон шаҳрвандии Россияро дошта бошад ё падаршон ё ки модаршон аз шаҳрвандии Тоҷикистон дошта бошад, вай сафар кардан наметавонад ба ҳамин рейсҳо ба Россия. Гапа дароз намекунем бародарони азиз, оиди сухани гуфтагӣ ман фикри ҳар яки шуморо интизорам. Дар комментария бинависен оё мо ҳамин гуна барномаҳои худмонро идома додан бигирем ё ки ба ягон барномаи дигар кунему пешкаши шумо гардондан бигирем. Ва касое ки дар комментарияҳо савол додагиянд, интизор бошем ба саволҳои худтон ҷавоб мегирем. Иншаллоҳ рӯзои наздик мо як навор мекунем, ба ҳама саволҳое ки дар комментария пешкаш кардагиянд ҷавоб мегардонем. Дар канали Юрист TJ обуна шиданро фаромӯш намекунем. Саволҳои шуморо интизорем. Худованд нигаҳбон бошад.